салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст. Анами намуд дойгоҳи аҷоибот фасони бад, пойчаошон килиёш духтарако, рангош такая нигоҳ кунед, даҷа сиёҳ ҳастай, бардови, баъд тёмна сери духтаро, бежеви кабути электрик духтаро, нархошон 200 сомонӣ, нархи донаша оптон гирен, яча арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Касе конкретни харидорай, марҳамат, WhatsApp дар экран ҳаст, нависед. Духтарако нигоҳ кунед, баъд ини намуд бори новинка омадагиай. Юбка катия духтаро, пайточа дорад, шляпа дорад, сумочка дорад, 450 сомон, размиро стандарт, ай 46 пуш духтаро то 52 пушам мешавад. Духтарако бо ини намудвойка омадагай, ирам аҷоибот фасони бад, духтаро короткай, қад баландо растчёт гирен, талта меистад, одамои қад пазда, уже айзону боло меистад, ғавса какай духтаро, ай вилветое ки ман авор доштам духтар, ай уда ғавсай олиям, фасони бад духтаро, нархиё 250 сомони духтаро хушрӯ диден. Сетта ранг дорад, чорни, тёмно-симни, тёмно-сери. Размиро стандарт 46 то 52 пуша метона духтаро, 50 пуша метона, 52 аллакай тангтар меистад. Марҳамат харидоро.